Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни хидмати ҳарбӣ ва ӯҳдадориҳои ҳарбӣ тақозо мекунад, ки ҳар як ҷавоне, ки солим аст, шаҳрванди Тоҷикистон аст ва ба синни хидмат расидааст, бояд ки ба хидмати ҳарбӣ сафарбар шавад. Дуруд ба шумо, бинандаҳои азиз. Барномаи навбатии «Дунё пур аз ҷавон» аст. Атрофи ҳамин мавзӯъ суҳбат хоҳем кард дар ин барнома ва даъват намудем намояндаҳои Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин омӯзгорону донишҷӯёнро аз донишгоҳҳои кишвар. Хуб, суоли нахустин ба шумо тааллуқ дорад, меҳмонони арҷманд. Тавре иттилоъ дорем, шумораи зиёди ҷавононе ҳастанд, ки тариқи пардохти маблағи муайян ба хидмати ҳарбӣ рафта, хидмати ҳарбиро хуб, албатта, ки адо намуданд. Дар бораи вижагиҳои ҳамин тағйироте, ки ба қонуни хидмати ҳарбӣ ворид гардидааст, мехоҳам назари шуморо фаҳмида бошам. Асоси масъалаи мазкур ин аз Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории хизмати ҳарбӣ ва Низомномаи тартиби адои хизмати ҳарбӣ, ки бо қарори Ҳукумати тасдиқ гардад, иборат мебошад. Яъне шаҳрвандон тибқи талаботи қисми яки ҳамин қарори мазкур маблағро ба андозаи 420 нишондиҳанда дар сурати ҳисоби махсус пардохт мекунад, ки соли 2023 як нишондиҳанда ба 68 сомонӣ баробар мебошад. Шаҳрвандони синни соли даъватие, ки ҳуқуқи ба таъхир гузоштани муҳлати хизматиро надоранд ё ин ки озод шуда аз хизмат озод шуда наметавонанд, метавонанд тариқи ихтиёрӣ ин гуна хизмати ҳарбиро дар ҳайати даъвати сафарбарӣ адо намоянд. Шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ихтиёран хоҳиши ин гуна хизматро доранд, метавонанд тариқи ихтиёрӣ ба комиссариати ҳарбии маҳаллии зисти худ муроҷиат кунанд. Бо ариза муроҷиат намоянд. Тартиби муроҷиат ҳам тибқи қарор мақсад баро монда шудааст, ки шаҳрванд муроҷиат мекунад, алалхусус аз комиссияи даъватӣ пурра мегзаранд, солим буданамшо шаҳодат медиҳанд. Бале, аз он шаҳодат медиҳад. Баъд тибқи худи ҳам талаботи қарор ба ӯ 5 рӯз муҳлати, яъне ки барои пардохт намудани маблағ 5 рӯз мақсад дода мешавад. Муҳлат пешниҳод. Бале, дар сурати баъди мақсад гузашти 5 рӯз, агар ки шаҳрванд маблағро пардохт накард, комиссариати ҳарбӣ, яъне комиссияи даъватӣ, метавонад ӯро ба хизмати ҳарбии яксола ё дусола равон кунад. Ин гуна хизмати ҳарбӣ ба муҳлати як моҳ пешбинӣ шудааст, ки дар пойгоҳи махсуси Вазорати мудофиа дар Ҷамодо ба пуррагӣ гузаронда мешавад. Дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз маъракаҳои муҳими сиёсӣ, даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ, идома дорад ва хушбахтона мо гуфта метавонем, ки имрӯз бо саъю кӯшиши ҷавонони мо, ки имрӯз дар як 10 рӯзаи аввал зиёда аз 16 шаҳру ноҳияҳо нақшаи даъватро бо як сарбаландона иҷро карданд. Ва дар суоли шумо ман ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ омадааст: ҳар як шаҳрванде, ки синни соли 18 то 27 сола, ба сафи қувваҳои мусаллаҳ даъват карда мешавад ва даъват мешавад муҳлатнок, тибқи даъват, бо гирифтани даъватнома ва бо тағйиру иловаҳое, ки як таи чанд сол хизмати сафарбарӣ пешбинӣ карда шудааст, муайян карда шудааст муҳлати хизмат як моҳ. Яъне ҳар як ҷавонони мо имрӯз агар имконияти пардохт кардани маблағи пешбинӣ карда шударо дошта бошанд, онҳо метавонанд тавассути комиссариатҳои ҳарбӣ ҷойи истиқомат бо гузаштан аз комиссияи тиббӣ ва пардохт намудан маблағи пешбинӣ карда шуда ба бонки Амонатбанк, ки дар ин ҷо ӯ метавонад пас аз даъвати комиссариати ҳарбӣ дар ҷамъомадҳои якмоҳа иштирок намуда, пас аз як моҳ ҳамчун захираи сафарбарӣ ба қайд гирифта мешавад. Хизматҳои муҳлатнок, яъне ҳар як ҷавони сину соли 18 то 27 сола ӯ ӯҳдадор аст бо гирифтани даъватнома ба сафи комиссариатҳои ҳарбӣ ҳозир шуда, ба сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмати ватан модарро иҷро намояд. Чаро? Чунки ҳар як ҷавоне, ки имрӯз Дар қаламрави Тоҷикистон зиндагӣ ва ҳаёт ба сар мебарад. Имрӯз давлат ва ҳукумат барои ба воя расидани ҳар яки мову шумо ҷавонон тамому саъю кӯшиш ва хизматҳои ниҳоӣ аз қабили тамоми шароит барои падару модар мусоид карданд, ки имрӯз падару модарони мо метавонанд дар коргоҳҳо озодона, оромона кору фаъолият карда, тифле ки аз матни модар ба дунё омадааст, ба воя расонад. Ва имрӯз дар ҷавоби ин хизматҳои падар, модар ва номбардор гардидани ҳамчун номи падару модарро гирифтан, ҷавони мо имрӯз бояд хизмати ҳатмии ҳарбие, ки дар дӯши ӯ вобаста карда шудааст, иҷро намояд. Бале, хуб, ташаккур. Ва воқеан мегӯянд, ки дӯст доштани ватан модар аз, масалан, ҳифзи марзу буми он шаҳодат медиҳад. Ва бояд бо ибрат аз он рӯзҳои сахту сангине, ки болои сари ин миллат омада буд, мо бояд фаромӯш накунем ҳамчун фарзандони ин миллат. Ва воқеан бо бахти ҳамин миллат сари минбари ватандорӣ фарде бо унвони номи Эмомалӣ Раҳмон омад, ки воқеан ин фарзанди ҷонсупурдаи миллат миллатро якҷоя кард, хуб аз парокандагӣ наҷот дод. Ва имрӯз шукрона бояд кунем, ки 31 сол аст дар кишвари мо ободӣ аст, истиқлолият аст ва озодона, албатта, кор мекунем, фаъолият мекунем, зиндагӣ мекунем, ки аз ин дигар хушбахтӣ барои миллат чизе нест. Ва мехоҳам дониста бошам, ки мегӯянд, хизмати ҳарбӣ, албатта, дар ниҳоди ҷавонон ҷасорату мардонагиву ватандӯстиву эҳтиром гузоштан ба модару ба волидону ба ҳаққу ҳамсояҳоро тарбият мекунанд. Ва аз ҳама омили муҳим ҳамин аст, ки хизмати ҳарбӣ метавонад барои, масалан, мустаҳкам шудани оиладорӣ дар оянда барои ҷавонон як омили асосии дигар бошад. Дар ҳамин бора як камакак мехоҳам назари шуморо фаҳмида бошам. Ҷавонӣ навбаҳори зиндагонист, нишони зиндагонӣ дар ҷавонист. Ҷавонӣ баҳри кас як бор ояд, вале ин зиндагонӣ дар ҷавонист. Имрӯз мо, мардуми шарифи Тоҷикистон, шукр аз он дорем, ки дар чунин як давлати сулҳу субот, истиқлол, ваҳдати миллӣ, ки ҳукмфармост, умр ба сар мебарем. Ва бояд ҳар яке мо, мардуми шарифи тоҷик, донем, ки ин ваҳдати миллӣ, сулҳу субот ва истиқлолияти давлатие, ки дар ҷумҳурии мо ҳукмфармост, бо заҳматҳои шабонарӯзии фарзандони фарзонаи ин сарзамин, кормандони ҳифзи ҳуқуқ, алалхусус пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст, ки мо бояд инро шукр кунем. Албатта, мо, аҳли кормандон ва омӯзгорони Академияи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, барои тарбия намудани ҷавонон, албатта, камари ҳиммат бастаем. Ва шукр аз он, ки ҷавонони мо дар баробари таҳсили илм, таълим, тарбия ва дар ин самт ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон пайвастанд ва имрӯз бо шарофати соҳибистиқлолӣ ва дар партави сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ намуда, аллакай, агар хато накунам, шояд 35 нафар, шояд 37 нафар ҷавонони Академияи идоракунӣ, ки имсол курсҳои чорумро хатм карданд ва баъд аз имтиҳони давлатӣ бо ихтиёрии худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон вай шуданд, пайваст шуданд. Ва дар ин бора гуфтаниам, ки пеш аз оне ки мо дар бораи ватандӯстӣ ва ҳисси баланди ватандӯстӣ сухан мекунем, ин ба гумони ман, аз андешаи ман, ки саҳми падару модар, яъне оила, дар ин самт хеле ба назаррас аст. Чунки имрӯз, албатта, 30 нафар ё 37 нафар ҷавононе, ки дар қувваҳои мусаллаҳ аз хатмкунандагони Академияи идоракунӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пайвастанд, бо розигии волидайн, бо як ифтихори баланди ватандӯстӣ пайвастанд. Пас мо ба ҳар як падару модар ва ҳар як оилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон сари таъзим фурӯ меорем, миннатдории самимӣ баён мекунем, ки тавонистанд дар гирди сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат сарҷамъ шуда ва барои ҳифзи ватан фарзандҳои худро роҳнамоӣ намуданд. Аз даврони Анушервони Одил мо агар назар афканем, барои гирифтани номи ҷавонмардӣ ҳар як ҷавонмард аз се имтиҳони муҳими ҳаётӣ мегузаштанд. Ин ҳам бошад имтиҳони якум, яъне тандурустӣ ва паҳлавонӣ, имтиҳони дуюм ақлу дониши ҳамида ва имтиҳони сеюм одобу муоширати ҳамида мебошад, ки ин дар кирдори рафтори нек, гуфтори нек, пиндори нек таҷассум мегардад. Ва имрӯз чӣ хеле ки устоди азиз нисбати хатмкунандагони Академияи идоракунӣ барои ба сафи қувваҳои мусаллаҳ бо ихтиёри худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил гардиданд, ки зиёда аз 37-40 нафар, ин таҷассумкунандаи он аст, ки онҳо воқеан ҷавонони воқеӣ. Чаро? Чунки ҳар як ҷавон вақте ки аз мактаб, аз боғча ба мактаб, аз мактаб ба донишгоҳ, баъд аз донишгоҳ ба ҳаёти мустақилонаи худ қадам мегузорад, ман фикр мекунам, вақте ки аз мактаби мардонагӣ, яъне хизмати ватан модарро адо карда бошад, вай воқеан ҷавонест, ки дар дидаи ӯ пеш аз ҳама муҳаббат, самимият, садоқат, чунки артиш ин худ ифодакунандаи амнияти кишвар аст, роҳ ба сӯи кишвар аст, тоҷи кишвар аст, истиқлолияти кишвар аст, шарафи кишварро муаррифӣ мекунад. Ва ҳар як ҷавонмардоне, ки имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил мегарданд, сафарбар мегарданд, хизмат мекунанд дар ин мактаби мардонагӣ, ман бо боварӣ комил гуфта метавонам, ки дар ҳаёти оянда ва минбаъдаи худ онҳо як мавқеи худро доро мебошанд, ҳам дар оиладорӣ, ҳам дар ба ҷо овардани эҳтироми падар, модар, муқаддасот, ватани хеш ва ғайраву ҳоказо. Чӣ гуна ки дар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон нав, яъне ки қабул гардид, Қонуни тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон, яке аз субъектҳои асосии он ин субъекти оила мебошад. Вақте ки оила сари як миз мешинад, дар назди фарзанд аз ҳамон эҳсоси баланди гарми муҳаббати ватандорӣ суҳбат намояд, падар суҳбат кунад, ки яъне ки мо хизмат намудем дар давраи, яъне ки мо хизмати ҳарбӣ адо намудем дар хориҷи кишвар. Вақте ки ин суханон мегӯяд, дар дили ҷавон фарзанд ҳисси баланди ватандӯстӣ зиёд мешавад ва ҷавон фикр мекунад: вақте ки падари ман дар дигар давлат хизмат намудааст, яъне ки имрӯз ҳамаи сарбозон, яъне ки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бо тамоми шароитҳо, қисмҳои ҳарбиаш низ бо ҳамон талошҳову созандагиҳои Пешвои миллат дар як сатҳи олӣ қарор дорад ва хубияш ҳамин аст, ки низ дар ватани худ хизмат мекунанд. Ва имрӯз мо ҷавононро мебояд, ки аз ин мактаби бузурги мардонагиву ҷасоратӣ рафта гузашта, ба халқу миллати худ содиқона, софдилона хизмат намоем. Пеш аз ҳама, хизмат дар сафи қувваи мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ин ӯҳдадории конститутсионии шаҳрванд мебошад. Дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин бора мегӯяд, ки ҳифзи ватан, ҳимояи манфиат ва таҳкими истиқлол, амният ва иқтидори мудофиаи он вазифаи муқаддаси шаҳрванд аст. Бояд ҳамин ӯҳдадории конститутсиониро ҳар як ҷавон дар худаш, дар қалби худаш таҷассум гардонад, дарҷ намояд ва баҳри ҳифзу якпорчагии марзу бум ва истиқлолияти комили давлатӣ ҳамеша раҳсипор бошад. Чун хизмат дар сафи қувваи мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои шахс чӣ медиҳад? Як нерӯи тоза медиҳад, як ҷавонмардӣ меомӯзад, яъне дар зиндагии оянда шахс мешавад як шахси комиле, ки дар тамоми шароити кунунӣ ва ё пешрафти раванди ҳамон зиндагиш бо муваффақона аз тамоми пастию баландии зиндагӣ бо сари баланд гузарад. Тарбияи ҷавононро нисбат ба ватандӯстӣ, нисбат ба хизмат ба ватан бояд аз унвони кӯдакӣ дар дилашон ҷо кунад. Ман имрӯз аз ин минбар ба ҳамаи модарон, ба ҳамаи омӯзгороне, ки бо кӯдакон сару кор доранд, маслиҳат доданиям, гуфтаниям, ки ҳамин тарси вақте ки дар як ҷавона ба хизмат мебаранд, ҷавон метарсад. Ман намедонам, вай аз чӣ метарсад. Шумо омилашро дар чӣ мебинед? Барои чӣ метарсад? Барое ки аз кӯдакӣ да вай ҳамин тарсро аз вуҷуди вай гирифтагӣ нестанд. Модар мумкин ё ки мактаб мумкин боша, ман намедонам, чӣ таъсири худаша расондааст, ки имрӯз ҷавонон аз хизмат рафтан метарсанд, меҳаросанд. Барои ҳамқа ҳамин тарс, вақте ки сарбозона кӯчаба мебинем, бояд фарзандони худамонам бигӯем, ки ана шумо ҳам мерасад вақте ки калон мешавед, анами мактаби мардонагиам шумо бояд гузаред. Бобоҳомон гузаштанд, падаронамон аз ин мактаб гузаштанд, шумо ҳам бояд гузаред. Ин яъне ин як Зина ба зина, қадам ба қадам. Албатта, албатта. Вақте ки дар кӯдак ҳамин ҳисси нотарсира аз кӯдакӣ ҷо мекунад модару омӯзгор дар мактаб, вай кӯдак аллакай калон мешавад, вай тайёр мешавад. Барои ҳамин ман боз ҳам гуфтаниям, ки ҳамаи ҳамин чизҳо аз кӯдакӣ, ҳамаи ҳамин тарбие, ки дар насли наврас вай ҷойгир гардида мешавад, ин ҳамааш аз даврони хурдӣ аст. Бале, ман мехоҳам ба ҳамин андешае, ки муаллима инҷо ишора карданд, ки ҷавонон ё ки бархе ҷавонон меҳаросанд, метарсанд ба хизмати ҳарбӣ бираванд. Шумо чун солиёни зиёд аст вобаста ба ҳамин масъала фаъолият мекунед, оё ба андешаи ҳамин муаллимае, ки ишора карданд, ки бархе ҷавонон меҳаросанд, метарсанд ба сафи қувваи мусаллаҳ ворид шаванд, розӣ ҳастед? Чӣ гуфтанӣ ҳастед? Оё ҳамин гуна ҳаст? Ташаккури зиёд. Воқеан, вақте ки ҷавони 18-сола бо даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ворид мегардад, ба як даргоҳи дигар, ба як даргоҳе, ки дар атрофаш ҷавонон аз тамоми гӯшаҳои канор бо онҳо рӯбарӯ мешавад, як ҳаяҷоне ӯро фаро мегирад. Албатта, ин як ҳаяҷонест барои он ҷавон дар саф, дар бари ҳамхизматони худ саф кашида, бо қаду қомати расо худро нишон додан, дар саф бо ҳамсафони худ иҷро кардани амру супоришҳои командирон, дар тан пӯшидани сару либоси низомие, ки аз сару либоси шаҳрвандӣ бори нахуст ӯ дар тани худ сару либоси низомиро мебинад. Ва ҳамаи ин шаҳодати он аст, ки ҳар як ҷавон, қатъи назар вақте ки аз матни модар ба дунё меояд, як процесси худро дорад, ки ин яъне як андозаи худро дорад, ки қадам ба қадам ба ҳар як ҷавони мо моил мешавад, яъне ба ҳамин муҳит хонохо омада мерасад. Ман фикр мекунам, ин ҷавоне, ки бори нахуст дар саф истод, бо ҳамсафони худ рӯпарӯ шуд, бо яроқи дар дасти худ тир кушод, дар чорабиниҳои пешбинишуда фаъолона иштирок кард, қулан ҳамин ҷавоне, ки ҳаяҷонашро фаро гирифта буд, ба қулан дигар мешавад. Яъне суҳбат кардан бо падару модар, суҳбат кардан бо рафиқони худ, ё барои мисол, вақте ки ҷавонон дар ягон нишасте бо ҳам мешинанд, қатъи назар ҳамсинфо бошанд ё ҳамкурсо бошанд, ё рафиқҳое, ки мисол ҳамдеҳа бошанд, агар дар байни ҳамин ҷамъ омадагон як нафар хизмати ҳарбиро адо карда бошад, ҳузур дошта бошад, дар байни ҳамин 15-20 нафар ба қулан фарқ мекунад. Чаро? Чунки вай аз як мактаби мардонагӣ гузаштааст. Ва ҳатто ман бо боварии комил гуфта метавонам, ки аз хизматҳое, ки ӯ паси сар кард, ба чӣ ноил гардид, ба муваффақиятҳо ноил гардид, ба ҳамин ҳамхизматони худ муаррифӣ мекунад. Ва аз нақли ин ҷавон ҳамон ҷавононе, ки онҳо хизматро надиданд, вақти ба хизмат омадан фаро расидааст, як сабақе мешавад. Ҳамин ҷавон бо майли худ, бо хоҳиши худ, бо гирифтани иҷозати падару модар ба хизмат майл мекунад. Чаро? Чунки имрӯз, вақте ки мо дар як ҷо мешинем, дар як ҷо кор мекунем, фаъолият мекунем, вақте ки мо агар дар сафи қувваҳои мусаллаҳ қарзи худро адо накарда бошем ё ба анҷом нарасонда бошем, аз нафаре, ки ӯ анҷом расондааст, аллакай як фарқияте ҳаст. Ва ман шояд Суханои бонии зеборо дастгирӣ кунам. Воқеан, агар дар зиндагӣ, дар оила, дар боғча, дар мактаб, дар муассисаҳои макотибоҳии олӣ, агар дар тарбияи ҷавонон барои манфиати хизмат, пешрафти хизмат, муваффақиятҳои хизмат агар гуфта гузаранд, ин мувофиқи мақсад аст. Лекин ман боварӣ дорам, ки имрӯза ҷавонони мо аз ҷавонони 10сола, 15сола, 20сола, 30сола ба куллан фарқ мекунад, чунки имрӯза ҷавонони мо зодаи истиқлол ҳастанд, ҳамқадам ҳастанд, дар зери ғамхориҳои сарвари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ имрӯз ҳамқадам ҳастанд, чунки таваҷҷӯҳи сарвари давлат пеш аз ҳама ба ҷавонон аст ва он кас доим мегӯянд, ки ҷавонон ояндаи миллат ҳастанд. Мо имрӯз аз шумо, ҷавонон, ифтихор дорем. Дар ҷомеа якчанд институтҳое ҳастанд, якчанд мактабҳое ҳастанд, ки дар маърифат, маънавиёти мо ҷавонон бисёр ҳам як саҳми бузург дорад. Ва яке аз чунин институт ё худ мактаб ин албатта шомил гардан дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар мебошад. Ва ҳамзамон дар ин ҷа бисёриҳо гуфтанд, ки аз нигоҳи ҷисмонӣ ҳам ба мо вай дорад, яъне ки фоида дорад. Ва ба андешаи ман, на танҳо аз ҷиҳати ҷисмонӣ, балки маънавиёти моро рушд медиҳад, ҷаҳонбинии моро васеъ мекунад, ҳамзамон маърифати сиёсии моро баланд месозад. Ва агар мо шумо таҳлил карда бароем, имрӯз шароите, ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар фароҳам оварда шудааст, воқеан ҳам аз даҳсолаҳои пеш бисёр фарқият дорад. Ва мо низ ба хулоса омадем, ки албатта бо хоҳиши худ баъди анҷоми Академияи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатман рафта дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар шомил мегардем. Ва мо ҷавонон, моро мебояд, ки ба худ як савол диҳем, ки мо дар ин ватан ба кӣ хизмат мекунем, киро ҳимоя мекунем, дар ин ватан кӣ зиндагӣ мекунад? Албатта, падару модари мо, албатта, хоҳари мо, бародари мо. Агар солҳои пеш, мисол, мо дар давлатҳои дигар хизмат мекардем, имрӯз дар ватани худамон хизмат мекунем. Пас имрӯз замоне аст, ки замони нангу номус аст, замоне аст, ки бояд ҳамаи мо ба таври ихтиёрӣ шомил гардем. Ва имрӯз дар шароити Тоҷикистон агар назар андозем, хушбахтона бо сиёсати ҷавонпарваронаи Пешвои муаззами миллат аллакай ҷавонон низ дарк намуда истоданд, ки таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбари давлат нисбат ба ҷавонон баланд аст ва онҳо ҷавобан ба ин ғамхориҳо мехоҳанд, ки рафта дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар шомил гарданд ва як посухи воқеан ҳам мусбии худро дода бошанд. Ва албатта, аз фурсати муносиб ман ҳам истифода мебарам, ба тамоми ҷавонони кишвар, ки имрӯз рӯзи ҳаст, ки барои мо албатта шомил гардан ба мисли ид аст, чун дар он ҷо тамоми шароитҳо ҳаст, тамоми имкониятҳо ҳаст ва маънавиёти мо, ҷаҳонбинии мо албатта васеъ мегардад. Ташаккур. Хуб, бародари азиз, шумо, ман мехоҳам дар мавриди шарту шароитҳои буда дар қисмҳои ҳарбӣ, масалан, қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, чанд ҷумла бигӯед, ки чӣ гуна шарту шароит аст ва наваскароне, ки ҳоло моро тамошо доранд, ҷавононе, ки ҳоло мехоҳанд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шаванд, аз онҳо бодарак бошанд, яъне ки шарту шароитҳо чӣ гуна аст, хизмат чӣ гуна аст, муносибат чӣ гуна аст дар ҳамин маврид? Саломат бошед. Сол то сол шароити хизмати ҳарбӣ хуб гардидааст. Яъне ҷавоне, ки қадамро дар қисми ҳарбӣ ворид менамояд, чӣ хеле ки ҳамкасбон, устодон гуфта гузаштанд, воқеан ин атроф вообще дигар атроф аст. Дар он ҷо рафиқҳои худро пайдо менамояд аз дигар гӯшаи канори Тоҷикистон. Яъне командирое, ки мо ҳам ба ҳайси командирҳо дар қисмҳои ҳарбӣ кор фаъолият намудаем, сарбозоне, ки рӯзҳои аввал ворид мегарданд, бо онҳо бо як бародар, як ба мисли бародар муносибат. Муносибат, рафтору кирдор мекунем. Имрӯз бо фармоиши вазири мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми ҷузъу томҳои Вазорати мудофиа, қисмҳои ҳарбӣ, воҳидҳои он дарҳои кушод эълон карда шудааст. Чаро? Чунки ҳар як даъватшавандае, ки мо имрӯз дар маъракаи муҳими сиёсӣ қарор дорем, вақте ки вориди қисми ҳарбӣ мегардад. Ҳар як падар, модар, хонавода ё рафиқ метавонад аз ин дарҳои кушод қисмҳои ҳарбӣ дидан намоянд ва ҳатто дар ҷузъу томҳое, ки дурдастанд, ва ҷузъу томҳое, ки дар пойтахти азизамон, шаҳри Душанбе, воқеъ ҳастанд, дар ҳамаи ҷузъу томҳо хонаҳои дидорбинӣ, барое ки падару модар аз роҳи дур барои аёдати фарзандони худ шароит муҳайё гардидааст. Ғайр аз ин, дар ҷузъу томҳо дар баробари таъмин намудани таъминоти моддӣ, яъне сару либос ба ҳар як наваскар, ҷойи хоб, ошхонаҳои барфазо, хонаҳои фароғатӣ, китобхонаҳо ва ҳатто китобхонаҳои ҷузъу томҳои мо зиёда аз 5 то 10 ҳазор китобҳои оммавиву сиёсӣ бадеӣ ҷамъ оварда шудааст, ба хотири он ки дар рӯзҳои истироҳатӣ сарбозон, хизматчиёни ҳарбӣ ва ҳатто аъзои оилаи онҳо аз ин истифода баранд, баҳра баранд. Аз рӯзи аввал, вақте ки даъватшаванда ба комиссариати ҳарбӣ бо гирифтани даъватнома ва гузаштани комиссияи даъватӣ ба қисми ҳарбӣ ворид мегардад, шахсони масъул вобаста карда шудааст, яъне бо фармоиши вазири мудофиа ва фармоиши командирон ҳайати маъмурият ҷудо карда шудааст. Дар он ҷо муовинони командирон оид ба самти корҳои сиёсӣ, тарбиявӣ бевосита вобаста гардидааст. Ҳар як даъватшавандае, ки ворид мешавад, бо иваз намудани сару либос, яъне дар тан пӯшидани сару либоси низомӣ, дидан намудан аз ҷузъу томҳо ва аз таърихи қисми ҳарбӣ бархурдор мегардад. Чунки як сарбоз, вақте ки ҳамчун сарбози ҳақиқии воқеӣ номи сарбозиро бардоштан, ӯ бояд ки пеш аз ҳама аз фарҳангу таъриху тамаддуни қисми ҳарбии худ бархурдор бошад. Ва дар баробари ин бо мақомотҳои ҳифзу ҳуқуқ, Кумитаи ҷавонон, варзиш ва назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати фарҳанг, Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон мо нақшаҳои муштарак дорем. Дар рӯзҳои истироҳатӣ мо метавонем дар давоми як моҳ то гузаштани мавриди санҷиш, яъне танҳо худи наваскарон ҷамъ оварда шуда, онҳо гашту гузор, додани салом, пӯшидани сару либоси низомӣ ва пас аз гузаштани ин онҳо бо таъинотҳо тақсим карда шуда, ба вазифаҳои худ шурӯъ менамоянд. Пеш аз оне ки мо ҷавононро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ихтиёран вай даъват мекунем, дар ҳисси ҷавон бояд муҳаббати ватан, садоқат ба ватан, ҳифзи муқаддасоти миллӣ ва таъриху тамаддуни гузаштаи худро ҷо кунем. Дар ин маврид мо метавонем бо як дили пур ва барои ҳифзи сарзамини аҷдодӣ ҷавононро сафарбар намоем. Гарди ватан ба хирмани гавҳар намедиҳам, хоки раҳи диёр ба мармар намедиҳам, як зарра нангро ба ҳама зар намедиҳам, дунёи нангуор манам, ориёиям. Воқеан ҳам, мегӯянд, ватандорӣ гӯшаи аз имон аст. Пас ҳар он кас, ки ватандор аст, ин қарзи худро ба анҷом мерасонад. Ёд меорам аз суханҳои Пешвои Муаззами миллат, ки дар яке аз баромадҳояшон қайд карда буданд: то оне ки мову шумо дар ин рӯзҳои хубу орому осуда омада расем, садҳо нафар ҷавонон дар ин роҳ худашонро қурбон карданд. Бубинед, як ҷавон, ҳамон манзарае ба пеши чашми мо мерасад, ки як ҷавон дар дасташ як чизи муқаддасро мегираду аз миёни обу оташ медавад ва ба назди шумо меояду он чизи муқаддасро соқу саломат медиҳад ва мегӯяд, ки ин роҳро идома деҳ. Пас шумо чӣ тавр ин қарзро адо намекунед? Боз ҳам агар баргардем ба суханҳои Пешвои Муаззами миллат, мегӯянд, ҷавонони мо дар ҳар куҷое ки бошанд, бояд ҳисси баланди миллӣ дошта бошанд. Бо ватан, миллат, давлати соҳиби истиқлоли худ ва забону фарҳанги миллии хеш ифтихор намуда бошанд. Бо баланд намудани маърифати ватандӯстӣ ва ҳисси худшиносӣ мо метавонем, ки ҷавонони худро ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дохил намоем, зеро ватандӯст медонад, дарк менамояд, ки хизмат кардан дар ватан, хизмат кардан дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои ӯ як ифтихори бузург аст, зеро ватандӯст роҳи бадро аз роҳи хуб албатта ки фарқият карда метавонад. Ва ба андешаи ман, инчунин, чун асри 21 аст, замони техникаву технология аст ва бо роҳҳои муосир мо метавонем, ки ҷавонони худро ба ҷиҳати шомил гардани онҳо ба сафи қувваҳои мусаллаҳ албатта ҷалб карда бошем. Ва яке аз роҳҳои албатта хуб ин ана ҳамин гуна барномаҳои беҳтарин, ки шумо доред, «Дунё пур аз ҷавонист», инчунин дигар барномаҳое, ки ҳастанд, ин гуна барномаҳо бояд зиёд карда шаванд. Ва пеш аз ҳама сипос баробарати телевизиони «Сафина» ва ба шумо, ки чунин барномаҳоро ташкил мекунед. Ин як мусоидати фаъол мекунад, чун албатта дар замони ҳозира таваҷҷӯҳи ҷавонон маҳз ба технология аст. Бо ин роҳ мо метавонем, ки муваффақ гардида бошем. Бинандаҳои азиз, ин мавзӯъро ҳатман боз бо иштироки дигар мутахассисон пайгирӣ хоҳем кард. Барои шумо мо барору муваффақият мехоҳем. Агар аз суҳбати мо барои худ бардоште карда бошед, ифтихори мо, аҳли қалами телевизиони «Сафина» аст. Барору муваффақият дар кору рӯзгоратон, ҳузуру ҳаловати зиндагиро бинед. Хайр.